тоҷикистон ҳиндустонро ҳамчун кишвари дӯст медонад ва ҳамкориҳои худро бо ин мамлакат аз соли 1992 ба роҳ мондааст. муносибатҳои дипломатии ин ду кишвар дар солҳои истиқлолият қавӣ гардид ва ҳоло тибқи чандин барномаҳои давлатӣ корҳо вусъати тозае касб намудааст. барои баланд бардоштани савияи дониши мутахассисони тоҷик ҳамасола аз ҷониби ҳукумати Чумҳурии Ҳиндустон курсҳои мухталиф дар чаҳорчӯбаи барномаи омӯзишии ITEC гузаронида мешавад. Имсол низ кормандони соҳаҳои гуногун барои омӯзиши забони англисӣ ҷалб гардидаанд. ҳамасола дар доираи барномаи ITEC 150 нафар ба омӯзиш сафарбар мегарданд ки ҳамагӣ ба омӯхтани забони англисӣ рӯ меоранд. то имрӯз аз ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 1500 нафар такмил ихтисос намуда аз омӯзишҳои забони англисӣ гузаштаанд. мақсади асосии барномаи омӯзишии байналмилалии Айтек ин омӯзиши забони англисӣ мебошад. барномаи мазкур аз 3 марҳила иборат аст, яъне гурӯҳи ибтидоӣ, миёна ва сатҳи болоӣ. пеш аз дохил шудан ба курсҳо мо онҳоро имтиҳон мекунем то сатҳи донишашонро фаҳмем ки дар кадом сатҳ қарор дорад. дар давоми омӯзиш онҳоро бо усули хондан, навиштан, гӯш кардан ва гуфтугӯ намудан ба таълим фаро мегирем. ҳаёт бегим аз зумраи он нафаронест ки барояш омӯхтани забони англисӣ бисёр ҳам муҳим буд. акнун барояш навиштану гуфтугӯ бо ин забон мушкил нест. омӯзиши забони англисӣ барои ҳар яки мо зарур аст ва барои ман ҳамчун корманди муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ зарур дониста мешавад. омӯзиш аз ҷониби мутахассисони бо таҷриба барои мо пешниҳод гардид ва бисёр ҳам самаранокии хуб овард. акнун дар оянда мо метавонем бо забони англисӣ озодона ҳарф занем. дар омӯзиши даври сеюми соли ҷорӣ ки чанде пеш ба итмом расид, донишҷӯён аз кишварҳои гуногун буданду ҳар яке талоши омӯхтани забонро мекарданд. дар ин ҷо аз мамлакатҳои бисёр меоянд ва бо ҳам дӯст мешаванд ва фарҳангу тамаддуни ҳамдигарро меомӯзанд ва ин хеле муҳим аст. мувофиқи андешаи устодони ин даргоҳи илм, донишҷӯёни тоҷик шавқу рағбаташон нисбат ба омӯхтани забони англисӣ зиёд будааст ки ин имконияти бештарро барои онҳо фароҳам меорад. асосан мо ин курси омӯзиширо дар осиёи марказӣ аз кишвари тоҷикистон шурӯъ намудем. дар ҳар як бахши омӯзишӣ мо донишҷӯёни бисёре аз осиёи марказӣ дорем. аз ҷумла тоҷикистон, қирғизистон, қазоқистон, туркманистон ва ӯзбекистон мебошанд ки ба таълим фаро гирифта мешаванд. донишҷӯёни мо аз тоҷикистон бисёр бо шавқу завқ ва бо хоҳиши зиёд ба омӯзиш ҷалб мегарданд ки ин бисёр ҳам хушоянд аст. инак 56-ум маротиба аст ки чунин омӯзишҳо сурат мегирад ва нафарони зиёде соҳиби шаҳодатномаи таҳсил мегарданд. ҳоло ман курси байналхалқии Айтекро ба итмом расонидам ки бароям писанд омад. дар ин барнома ман навиштану хондан ва гуфтугӯро аз худ кардам. ин имконияти хубе буд барои ман ва барои дигар донишҷӯён. интизор меравад ки дар ояндаҳои наздик низ чунин омӯзишҳо сурат бигирад. ин метавонад аз як ҷониби забондонӣ касро зиёд гардонад ва аз ҷониби дигар метавонад ҷаҳонбинии ҳар фардро васеъ гардонад. абдували нодирӣ, ҳайдарободи Ҳиндустон, махсус барои телевизиони Душанбе.